и пешниҳод қувваи қонунии ҳичқа пайдо мекунад вақти ворид шудан ба Федератсияи Русия. Амҷода муроҷиат мекунед ва ҷавоби аниқша барои шумо мегӯянд. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. Оид як қонуни нав дар Федератсияи Русия суҳбат карда, баъдан саволҳои шумо мехонем, бо диққат бошед. Аввалан дар ҳамиҷа ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам ки агар шумо бихоҳед соҳиби 40 дона падарка бо нархи 10 сомонӣ бошед, ҳамин видеоро комментарияш нигоҳ кунед, як номери WhatsApp закрепит кардагӣ, дар ҳамин WhatsApp салом нависонед, ҳамаи информация барои шумо меравад. Ҳаракат кунед, дастгирӣ хуб кунед. Хо, мавзӯи асосии имрӯза чӣ хеле ки гуфтем, як қонуни нав дар Федератсияи Русия. Мо тақрибан як ҳафта пеш видео карда будем ва гуфтем ки Думаи давлатии Федератсияи Русия як лоиҳа пешниҳод кард ки то қонун ба имзо бараса барои шаҳрвандони хориҷӣ дигар бе паспорт ё ки дар қадираҳо ё дар фурудгоҳҳо сим-картаҳо тақсим карда нашавад. Яъне ки шурӯъ карда аз 1 августи ана ҳамин соли 2024 и пешниҳод қувваи қонунии ҳичқа пайдо мекунад. Дигар ҳар як шаҳрванди хориҷие ки вориди Федератсияи Русия мешавад, рафта ба ширкатҳои мобилӣ бо шиносномаи худаш муроҷиат мекунад ва баъдан соҳиби сим-карта мешавад. А нафарҳое ки пештар сим-карта гирифтагӣ буданд, мисол дар Федератсияи Русия бе паспорта ё ки ба паспорта фарқ надора, он нафарҳо ҳам уҳдадор мебошанд ки шиносномаҳои худшона гирифта ба ширкатҳои мобилии сим-картаи худшон рафта муроҷиат кунанд ва айсари нав ба қайд бигиранд. Яъне ки сим-картаро як бори дигар бо айсар ба қайд бигирем бояд. Дар ҳолате ки шумо намерен айсари нав ба қайд намегиред, сим-картаҳои шумо хомӯш карда мешавад. Яъне пештар ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки дар фурудгоҳҳо бе ягон шиноснома ва бе пул бигем сим-карта медоданд барои шаҳрвандони хориҷӣ вақти ворид шудан ба Федератсияи Русия. Ана ҳамин чизҳо аз 1 август аллакай аз байн бурда мешаванд. Хоб, тамошобинони азиз ва гироми қадр, мо хостем ки ин чиза ба маълумоти ҳамаи шумо барасонем то огаҳ бошед. Акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем, бо диққат бошед. Як кас нависонда ассалому алайкум акаи сорбон, шаҳрванди тоҷик дар Федератсияи Русия метавонад праваи расистки бигирад. Бале, нафарҳое ки як тарафа шаҳрвандӣ доранд ва ҳо рафта ҳуҷҷат месупоранд, мактабша мехонанд, баъдан праваи расистикиро дастрас мекунанд. А нафарҳое ки двойное гражданство доранд, то 1 апрели соли 2025 муҳлат доранд ки рафта ҳамин праваҳои миллиро бо праваи расистикӣ иваз бикунанд. Яъне ки бе супоридани имтиҳон. Як аз нависонда ассалому алайкум сорбон, дар куҷо запрета аниқша фаҳмем. Ҷое ки мехоҳем шумо аниқ бифаҳмем ки запрети шумо кушода шида ё ки маҳкама, шумо дар ҳамон маркази шиноснома ва раводиде ки айни ҳол дар Душанбе кору фаъолият кардаистед, ҳамуҷода муроҷиат мекунед ва ҷавоби аниқша барои шумора мегӯянд. Як касе дигар нависондаи давоми кино кай меброя ё ки бромадай. Киное ки мо дар канал парт офта будем, у сериал набуд, танҳо бигем як қисм буд ва мо пешкаши шумо гардонидем. Ва Худованд розӣ боша, бо дар оянда ягонта пешкаш мекунем. Як кас нависондаи барои чӣ маҳкам шидагӣ границаҳоро дар назар дора, тамошобинони азиз, мо дар видеои гузашта дар мавзӯи маҳкам шидан ё нашидани границаҳо гап задем ва гуфтем ки границаҳо маҳкам шидагӣ нестед. Агар ки границаҳо маҳкам шиданӣ боша, официально барои ҳамаи шаҳрвандо огаҳ мекунанд. Чӣ хеле ки пештар буд, ҳамхе мардум рафта омадаистанд, мумкин аз сабаби баъзе мақсад очират зиёд будан, мардум дертар бигзаранд баъзан вақту. Лекин ба мисли пештара рафта омадаистанд. Як касе дигар нависонда ассалому алайкум акаи сорбон, оиди алимент мефаҳмонди? Ман дар Федератсияи Русия бошум, ҳами алимента чӣ хел рӯй кунам ва агар насупорӣ чӣ гап мешавад? Баъди бекор кардани акти никоҳ ба воситаи ҳалномаи суд, суд боз ҳалнома меброра барои ситонидани алимент аз ҷониби падар ба фарзанд. Ва вақте ки шумо дар Федератсияи Русия мебошед, ягон ҷои мушкилӣ нест, мисол алимент равон кардан. Ҳам карта қатъи ба номи касе ки равон мекунед, ҳамчун алимент гуфта, чекҳои ҳамро дар хатон мисол бумонед беста. Чунки ягон ҳолатҳое мешавад ки баҳсҳои судӣ ба вуҷуд меояд, баъд шумо метавонед ки аз рӯи ҳамон чекҳои хатон мақсад даказат бикунед. Одинаев нависондай, ака нашод печати фалшиви, чӣ гап хабарай, рафта омадан метонам,
печати фалшиви типки қонунзори Федерацияи Русия бигирем агар дар угалони кодекс ворид мешавад. Яъне ки давлат ҳаму печатеро ки муқаррар кардаги бо дигар кас бороҳи ғайриқонунӣ гирифта ҳаму печата мезана ё марза убур карданша дар назар дошта бошед, ғайриқонунӣ убур кардани марзам дар қонунзори Федерацияи Русия угалони кодекса ворид мешавад. Яъне ҷавобгарӣ ҷиноӣ дорад. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум акай Сорбон. Ма дар Россия 3 моҳ ба беприписка гаштам. Омадам, метонам боравам. Ба прописка мегардин ё ки беприписка мегардин. Беприписка гаштам, вероятности запрет карданаш бисёртар аст, вале дар ҳолате ки миграциони картаи шумо ҳамчун гости қайд кардаги аст, 3 моҳ мегардин прописка дорен аз Россия берун мебурен, типқи қонунгузорӣ бигирем, агар бо баъди 3 моҳ обратно ворид шудан да ҳақ доред. Вале агар шумо прописка дошта бошед ва дар ҳамон 3 моҳе ки дар Россия гашт ва гузор мекунед, агар нарушенӣ накунед вақти берун омадед, дар ҳолати нарушенӣ надоштан, имконият аст ки ягон як ҳафта ё ду ҳафта пас бо обратно Россия бидоред. Масрур нависонда: Салом акаи Сорбон, ҳами трудовои договора бо ки мебандӣ? Ҳамира мефаҳмонӣ. Шумо бо ширкатҳое ки кору фаъолият мекунед, аз ҷониби корфармо бо коргар шартномаи меҳнатӣ баста мешавад. Яъне ки трудовои договор мегӯянд. Трудовои договор плюсҳои хеле бисёр дорад. Вақте ки шумо бо ширкатҳо трудовои договор мекунед, то тӯли 3 сола метавонед ки бегузаштани граница ҳамон патенте ки доред, аввал продлит кунед. Ва боз як чизи дигариш ҳам ҳаст ки трудовои договор вақте ки шумо дошта бошед бо патент вай бояд мақсад уведомлит кунед ба МВД-и Федерацияи Русия. Дар ҳолати уведомление равон накардан, баъдан метавонанд ки патентҳои шуморо бекор кунанд. Хуб, тамошобинони азиз ва гироми қадр, мавзӯи имрӯзаро ҷамъ баст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.